ба одамое ки тоза ба шабакаи мо пайвастанд, яъне шабакаи канали Қадамшод История. Ман мехостам имрӯз сухан кунам дар бораи чӣ гап Мегафон Лайв. Бисёр одамо видео карданд, мисол гап заданд ки чӣ хел регистратсия мешавад, мисол чӣ хел бояд регистратсия кунӣ, ҳамаша гап заданд, леки тарзи истифодабариша нагуфтанд. Ман мехоҳам ба шумо бигӯям чӣ хел истифода бурдан мумкин аст. Якумаш чӣ гапа? Чӣ гапа чӣ хел истифода бурдан дар мумкин аст? Вақте ки шумо занг мезанед, овоз безед меравад, мисол мечаспа, гап зада намешавад, бояд ки шумо хомӯш кунед, погиза виход мекунӣ, ай чӣ гап мебурой, ай сари нав медурой, занг мезанӣ, шумо метавонед ба ҳазур гап занед ночаспида. Вақте ки шумо дар Тоҷикистон занг мезанад, аммо дам агар виход кунӣ бубурой, бо ай сари нав, ай нол бигем бидурой, гап заданаш нағз мешавад, тоза гап мезанӣ. Мисол ягон намечаспа байнда, ягон нуқс пайдо намекунад. Баъд ман шумода гуфтанем ки дар пломаркет ҳастай чӣ гап, ин версияи навай, яъне версияи калонай. Бисёри телефонода зурш намерасад, мечаспа. Вақте ки аввал медурой, мисол бисёр загрузка мекунад, бисёр чӣ мекунад, баъд медурояд. Агар битонен версияи кӯҳнаша, ай дига сайто, масалан ҳастай сайтои Spakis, чанд ҳамун сайт ҳастай, ай Google ёки ай ҳамин сайтои чӣ бидем, версияи стариша, кӯҳнаша, яъне версияи кӯҳнаша. Мисол тестар медурояд, гап заданаш дар маркет скачат кунӣ, ӯ мечаспа, загрузкаш бисёр аст. Мисол бисёри телефонода чӣ хел қувватиш намераса, ё версияш калонай, аломати ҳамоай, мисол бо қадар хушрӯ истифода бурда намешавад. Мегафон Лайв тарзи истифода бариш. Масалан бисёриҳо медонанд ки чӣ хел регистратсия мешавад, ранги имо регистратсия мешавад. Масалан номрои Тоҷикистона мезанӣ, дар он номро код меравад, обратно мегирӣ, дар ин мезаниш. Мисол ҳаматон бисёриҳотон медонед, бисёри вақт як бор даҳоӣ намешавад. Мисол як одам мезанӣ, уже мезанӣ ки автоматик виход мешавад, мебурояд, дигар намедурояд. Ай сари нав мега бо номро табза бо регистратсия кар. Амро бо ай сари нав мезанӣ, медурояд. Тарзи истифода бариш. Чанд бор занг мезанӣ, баъд меравад. Як бор занг заданда намеравад. Мегафон Лайв регистратсия кунед, вақте шумо занг мезанед, дар худаш 18 дирам мегирад, вақте дар дигар тариф занг мезанед 22 дирам мегирад. Дигар тариф масалан чи аст? Мегафон ба мегафон ҳастай, агар ки билайнда занг занед, уже ба дигар тариф ҳисоб мешавад. Индигода занг занед, ба дигар тариф ҳисоб мешавад. Вавилонда занг занед, ба дигар тариф мешавад. Мегафон ба мегафон гуфтам, масалан номре ки регистратсия кардагин дар ин номер неяд. Номре ки шумо регистратсия кардагӣ нестед, дар он номри мегафон занг занед, 6 дирамӣ мегирад. Вақте ки номре ки регистратсия кард бо обратно дар ҳамон номер занг бизанед, 18 дирам мехӯрад, 6 дирам не. Шумо чӣ кунед, пастрасия кунед ки мисол дар чӣ кунед, номрое ки регистратсия кардагин дар он номро занг назанед, дар дигар номро занг бизанед, барои 6 дирамӣ. Баъд дар охир гуфтанем ки аз шумо хоҳиш мекунем ки хай дар канали мо подписатсия кунед. Иншоалло ки ҳамин чанд қадар подписчикои ман зиёд шавад, ман ҳамон қадар пастаратсия мекунам, ҳамон қадар кӯшиш мекунам, кӯшиши хидмат мекунам ки ба шуморо ягон видеои нав, ягон навигарии нав ба шумо пешниҳод кунам. Ман хеле абуд дар ин канал видео намекардам, ба хотире ки ман баҳс кардаги небудам. Вақше гуфтам дар ютуб димбора намешам, дигар ютуб истифода наметунам. Бо меҳри подписчико, одамои подписчико намон, худам хулоса бовардам ки айҷонсо ба шуморо видео мекунам, видеои нағз, аидам нағзтар, дар дигар тема, дар дигар бора. Иншоалло ки видеои нағз мекунам, ба шуморо ба наздики ҳамаш мешавад. боқӣ ба паноҳи Худо.